Дӯстон, бисёр бачаҳо мегӯянд, ки ягон роҳи бизнесро гӯед, ки бепул бошад. Биёед, ман аз таҷрибаи худам як роҳеро мегӯям. Шумо беҳтараш дар Ютуб як канал, дар Инстаграм, дар Тикток, дар Телеграм ва дар ВКонтакте кушоед. Ҳар рӯз як ролики то як минутӣ карда, як темаи хубро интихоб кунед, ки барои мардум даркорӣ бошад, ва ҳамин корро напартофта ҳар рӯз иҷро кунед, ки агар дар ҳар як канали шумо 1000 просмотр гирад, шумо дар як рӯз 5000 аллакай просмотр мегиред. Агар рафту ин ҳам нашуд, дар як моҳ ақаллан дар як ё ду ҳамин соат албатта муваффақ хоҳед шуд. Вақте шумо аудитория ҷамъ кардед, пеши поставщик рафта метавонед, ки борҳоеро гирифта, интернет-магазини худро кушода фурӯшед, ё ин ки метавонед, ки бо соҳибкорон договор карда, бизнеси онҳоро реклама карда даромад кунед. Ва боз якчанд роҳҳои дигараш ҳаст, ки албатта инро дар курси роҳнамо гуфтагӣ ҳастем. Барои иштирок дар курси роҳнамо ҳамагӣ як сутка вақт монд, ки шумо бо аксияи калон харидорӣ кунед.